ана бародарои азиз, дунё ҳама реклама, мо як минутак реклама мекунем. Мо ба кулли мардуми ғариб ширкати Муҳиддинро тавсия метавам барои гузаштани граница. ин рақамашон мармар занг бизанем, шуморо аввалаш худо охираш худо соққа саломат бурда граница меорам. ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. меред тамошо. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳами территория дабардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред.